ҳамоиши илмӣ назариявӣ дар ҳошияи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон. намояндагон аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон сохторҳои гуногуни давлатӣ ва олимону донишмандонро дар донишгоҳи миллии тоҷикистон ба ҳам овард. дар доираи чорабинӣ атрофи нақши ин қонун дар шароити имрӯза ва дигар тадбирҳои ҳукумати мамлакат дар самти таҳкими тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, хосан наврасону ҷавонон табодули афкор карда шуд. гузориш аз ҷараёни ҳамоиши мазкур омода шудааст. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон ҳамоиши илмии назаравӣ дар ҳошияи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбия ватандӯстии шаҳрвандон баргузор шуд. дар кори он намояндагон аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, маҷлиси намояндагон, вазорати маориф ва илм, маркази миллии қонунгузорӣ, роҳбарони як қатор муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва омӯзгорони донишҷӯён иштирок намуданд. дар оғози ҳамоиши илмӣ ректори донишгоҳи миллии тоҷикистон Эмомалӣ Насриддинзода аз ҷумла таъкид дошт, ки қабули қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, ки ба сиёсати дурбинонаву хиратгароёнаи президенти мамлакат дар самти баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон робитаи зич дорад, барои тарбияи шаҳрвандон дар роҳи хизмати софдилонаву фидокорона ба ватан, ифтихор аз ниёгон, аҷзгузорӣ ба рамзҳои миллӣ ва ҷаҳду талош баҳри фардои боз ҳам ободу дурахшони мамлакат ва некӯаҳволии рӯзафзуни халқ нақши муассир дорад. таъкид гардид, ки ҳукумати кишвар аз рӯзҳои аввали истиқлоли давлатӣ ба нерӯи зеҳнии наврасону ҷавонон такя намуда, дар ин самт иқдомоти назаррасро амалӣ менамояд. ҳамин аст, ки ба масъалаи ватандӯстӣ, ҳисси хештаншиносӣ, ташаккули тафаккури шаҳрвандон дар роҳи ҳифзи манфиатҳои давлату ҳукумат ба таври алоҳида ишора мегардад, ки ба андешаи мутахассисон аз иқдому ибтикороти тоза дар ҷомеаи имрӯзаи мо маҳсуб меёбад. чанде қабл дар ҷумҳурии тоҷикистон қонун дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон бахусус наврасону ҷавонон қабул гардида буд, ки инам равона шудааст барои баландбардоштани ҳисси худшиносии миллӣ, ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва бахусус огоҳ намудани онҳо аз таҳдиду хатари замони муосиру ташаккул додани зиракии сиёсӣ дар онҳо мебошад. ва имрӯз дар донишгоҳи миллии тоҷикистон бо ташаббуси раёсати донишгоҳ бахусус ректори муҳтарам профессор Насриддинзода Эмомалӣ чорабинии бисёр бошукӯҳ дар мавриди таҳлилу баррасии ҳамин масъалаҳои марбут ба ташаккули ватандӯстӣ, ташаккули ҳисси ватандӯстии ҷавонону наврасон, бахусус баланд бардоштани ҳисси худшиносии миллии ҷавонон баргузор шуда истодааст. инчунин дар ҳошияи барнома ба масъалаҳои марбут ба тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷавонон низ таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда мешавад. ташаккули ғояҳои ватандӯстӣ, худогоҳиву худшиносӣ, эҳтироми суннатҳои фарҳанги миллӣ, эҳтиром гузоштан ва ҳифз кардани анъанаҳои таърихӣ ва тамаддуни ниёгон дар замири шаҳрвандони мамлакат дар маҷмӯъ қисми таркибии сиёсати ҳукумати кишвар дар рушди фарҳанги миллӣ, таҳкими истиқлол ва давлатдории навини миллӣ маҳсуб меёбад. ба назари ҳуқуқшиносон, эълони соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ низ аз тадбирҳои муҳими давлату ҳукумати кишвар дар самти тарбияи шаҳрвандон, хоса наврасону ҷавонон дар рӯйҳаи ҳифзи арзишҳо ва муқаддасоти миллӣ ба ҳисоб меравад. маърифати ҳуқуқӣ талаб мекунад, ки шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ба ғайр аз доштани донишҳои ҳуқуқӣ ҳамзамон зиракии сиёсӣ дошта бошанд ва тавре пешвои миллат низ доимо таъкид мекунанд, ки мо бояд зиракии сиёсӣ дошта бошем ва дар раванди пурталотуми ҷаҳонишавӣ ватани худ, миллати худ, сарзамини ниёгони худро чун гавҳараки чашм ҳифз намоем. дар идомаи ҳамоиши илмии назаравии омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи миллӣ, иштирокчиён оид ба мавзӯъҳои масъалаҳои мубрами заминаҳои ҳуқуқӣ ва ҳуҷҷатҳои банақшагирии стратегӣ оид ба тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, вазъи ҳуқуқии иштирокчиёни муносибатҳо дар соҳаи тарбияи ватандӯстӣ баромад намуда афзуданд, ки таъкидҳо ва роҳнамоиҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданашон ба тарбияи ватандӯстонии шаҳрвандон ҳар як фарди ҷомеаро муваззаф месозад, ки дар ин радиф иқдом ва ташаббусҳои созандаро пеш гиранд.